ҳайатҳои асосии ҳар ду дастаро барои шумо муаррифӣ кунем. ин равшани шаҳри Кӯлоб тавре дида мешавад, футболбозе ки қаблан ва мо тавре мебинем аз дақиқаҳои аввал бо ҳайати асосӣ вориди майдон шуда истоданд, вале ҳамзамон бо ин даврҳои якуму дуюм инак тавнист ки ҳолати дастаи равшанро хело бозиҳои қаблан нишондодаи худ собит кард ки метавонад яке аз он дастаҳое бошад ки баҳри зинаҳои ифтихорӣ талош намояд. Инҷо вазъияти хатарнок ба миён омад ва ин ҳолат инҷо партофти бисёр хуб ба хати ҳамла аст ва вазъияти хатарнок меафтад бозигари дастаи равшан ва довар ба нуқтаи иҷрои зарбаи пеналти ишора карда истодааст. ҳамзамон корти зард нишон медиҳад ва пеш аз ҳама бояд дар мавриди он бигӯем ки офсайд буд ё на ва баъдан хуб инҷо медонед шубҳаовар аст дӯстони гиромӣ афтидани кардан лозим, чунки баҳсҳо пеналти нест ва корти зарди ба дарвозабон нишон дода шуда бекор мешаваду корти зард ба футболбози дастаи равшан. Бале чизе ки болотар гуфтем, яъне Зимов тӯбро гирифт, фишори футболбозони дастаи равшан инҷо самар овард, имконият ҳаст, зарба ва гол ҳисоб кушода мешавад дӯстони гиромӣ дар дақиқаи 18-уми рақобат ва Шеридин Бобоев ба задани дар мавсими кунунӣ акнун ба яке аз пешсафони асосӣ дар пойгаи нишонзанҳои беҳтарин шуд. Шодиҷон Муродов хуб инҷо андаке бархурд ҳаст, вале зидди Шодиҷон Муродов қоидаи бозӣ вайрон шуда бошад. иҷозат дода шуд, зарбаро мебинем, хело ҳам баланд. фурсати навбатӣ ҳаст, инҷо имкониятро мебинем, чӣ гуна хуб, аммо шуд ирсоли бисёр ҳам хуб ва вазъияти хатарнок, чӣ гуна имконият барои Бобоев дар канори чап, хело хуб, имконият ҳаст, зарбаи ӯро мебинем, андаке баландтар, таркиб аз масофаи дур зарбаро мебинем ва футболбозони равшан ба якдигар халал расониданд. инҷо дифоӣ гузошта шуд, бевосита зарба аз сӯи ӯ ва ин ҳолат аз ҷониби мекарданд ки тӯбро ба худ баргардонанд. пас ба Шеридин, инҷо имконияти навбатӣ ва зарбаи задаи ӯ бисёр хатарнок, аммо вахши шаҳри Бохтар ҳастанд. Зарбаи бисёр хатарнок буд дар ҳамин ҳолат ва нисбати дарвозабон қоидаи бозӣ вайрон шуд. ирсоли тӯбро дидем, бисёр ҳам хуб, фурсат ҳаст, зарбаи задаи футболбози ҷавон, инҷо ҳолат бартараф шуд. ана дар саҳнаи такрории мазкур ин чиз беҳтар барои мо равшан корти сурх нишон медиҳад. Сорбон Ғиёсов аз майдон хориҷ карда мешавад дӯстони гиромӣ. яке аз футболбозони дигари канорӣ дар ҳайати дастаи равшан тӯб инҷо натиҷа намедиҳад, вале зарбаи баъдӣ бисёр хатарнок ва Маҳдӣ ки нисбатан қаду қомати баланд дошт, ӯ ба қафо баргашт, инҷо паси нодуруст аз сӯи футболбози дастаи равшан. иҷозат дода шуд, Шеридин зарбаи ӯ ва дарвозабон бармегардонад, як бори дигар аз назар мегузаронад, зарбаи ҷаримавиро мебинем, на он қадар зарбаи қавӣ ва грис оварда шуд. Али Назаров на акнун инҷо имкониятҳои хуб барои онҳо аз вазъиятҳои стандартӣ ба миён наомада истодааст. инҷо зарбаро мебинем ва бисёр ҳам голи зебо дӯстони гиромӣ дар ҳамин лаҳзаҳо ба задани ин гол комёб шуд. як бори дигар метавонед бубинед, дарвозабон интизор набуд аслан дар ин ҳолат. ҳамин гуна зарбаро худи зарба ҳам ҳатман фаъолтар мешавад ва кӯшиш мекунад дар поёни ин рақобат боз ҳуҷумҳоро зиёдтар ба роҳ монад. дарвозабон чӣ гуна олӣ ин ҳолатро бартараф мекунад. дақиқаҳои поёнии рақобат бисёр ҳам ҷолиб сурат мегирад. инҷо ирсоли навбатии тӯбро мебинем, ҳуҷум ҳанӯзам давом дорад ва боз ҳам футболбозони дастаи Панчер тавониста истоданд. нигоҳ дошт паси ӯ, вазъияти хатарнок аст, боз як зарбаи дигар аз масофаи дур. қоидаи бозӣ вайрон мешавад, боз ҳам як бори дигар ва инҷо мо тавре мебинем, футболбозони дастаи Панчер ҳам як нафар кам боқӣ мемонанд. Фирдавс Али Назаров
بسیار دقیقه هیجان برانگیز است برای هر دو جانب. ارسال توپ دروازه‌بان اینجا خیلی هم عالی حرکت. البته ضربه قوی او نتیجه نداد، توپ از میدان بیرون شد. وابسته به اون هنرنمایی و ارزنده به اون هنرنمایی که داشتن امروز صاحب امتیاز شدند. دوستان گرامی در همین جا ما به گزارش مستقیم خود خاتمه می‌بخشیم.